рӯзи ошиқони дунё ба ҳаматон муборак бошад. рӯзи 14 феврал фақат дар бари якдигар бошем. канали мо дар сомонаи YouTube MC Shurик TG. рӯзи ошиқон, рӯзи 14 феврал, рӯзе ки ҳар як дилдода дора барои хидав. дар тан либоси нам да даст гулқати сабад, лаби хандон дили хирсан мерава назди ҳамдигар. рӯзи ошиқон, ин рӯз марам интизоре ҷоным, як рӯз пеш ма даво тайёрӣ ма саргардонам. барои фариштаи худам чӣ гирам бо намедонам. 101 гули шоколад мумкин ки мерасона равон шидам. сини хонаи ҷону ҷигарам занги задам, гуфтум да таги падез нигоҳу дорам. фромаду омад пешам охида хандаш ҷонам, ҳам хебазе байки калимаи намиёвам. ки ба ханда ва назову базе бишарзанда боша, базеб мешава агар бикна ҳамун озоша. туфаи ошиқонама метуму мегумша ҷона, рӯзи ошиқони дунё парту муборак боша. дасташ да дастам рафтестем лаблаби дарё, даст ма сахтар қапид бо хуш гирифтак ма бо бӯстаи ширини лабош. даи шарми маҳтоб кайфияте дора ки мегӯй омада боша. баҳор омаде майда майда тарафи хонаи ҷонам, мондаши фариштаи ма мегашиштан мехоҳам. дастка мекашиштем да бағалам гирифтум ша, чашма коша пушид мебинам хоб вай фариштача. рӯшани моҳтоб задестай дарушнеки ю ховай, бахайре хушруги да назарам ичи наметова. нигоҳаш дорам бо май нигоҳи ошиқона, наметонам бедораш кунам бугум бихай мерем хона. баду дастам бардоштам у бурдум шаттаи хонашон, гирьяш омад вақте ки ма хона рафтан ишидам. гуфтам шаҷони ма ашки чашмот натоза куша, биишқи мо давом дора ғами дурира нахӯ. да дастам 13 дона гулу бо ҳами қашам, бетоқатон насни хонаи дӯст доштам омадестам. ба хотири ишқи пок мону дили наст дидан, тамоми ҳами корора барош кадестам. да замин ба монанди дилҷо ба ҷо кардам гулора. ай гирдош ба қатор мондам ҳар ранга, шамора даршон додаму занг задам. бо ма ҷонона айтреза нигоҳ кун ки сухтестай дили девона. омад пеши тиреза ба чашмои худаш дид, овозакаш гум шиди, трубкаш да замин ғалти. давида фромад пешам хича да бағалам ҷиқи, давиди даш бас шиди, ғами дилшам камтар шид. сар шавар дошту ба ноз нигоҳ када, чашмом нигоҳ намешид канда. омекадак ма нозош дил метапидай дарун, менавистум ба қалам беҳтарин ҳадя барои ҷон тайёр шида варақ. сухан тамом нашидай леки бояд басш кунам, ҳикояи ошиқира боша ба охир расондам. гӯш карден ма минадор, ҳамат бошен саломат. рӯзи 14 феврал бошен да бари ҳамдигар.